ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза аптовӣ. барои шумо абаяҳо, жемперҳо, кардиганҳо ва туникаҳои дувойкаро намоиш метиҳем. марҳамат, касе ки дар канал обуна нест, обуна шава. касе ки лайка надида, ҳамун лайка биҷиқа. баъд намоиша мо сар мекунем. як чизи дигара хотиррасон карданем ки ман мехостам ки бифаҳмам ҳамин тамошобинои ма ай куҷо мара тамошо мекунанд. ай Россия маълум, ай Тоҷикистон маълум, бо ай кадом шаҳрҳо, масалан Германия, Австралия, Америка. касе ки аз куҷои мара тамошо мекунад, илтимос дар комментария бинависа. ман комментариҳои шуморо мехонам. ба ҳамаи комментариҳои шумо иншоаллоҳ ҷавоб менависам. бо як бори дигар мегӯям, касе ки лайк мондагӣ нестай, ҳамун лайка бичиқа ки ҳамин видеои мо ба тамоми тоҷикои ҷаҳона бирасанд. боқӣ сарбаланд бошем, рафтем. мо барномамона ай ҳамин сар мекунем. марҳамат, ролики имрӯза дар бораи нами абаяҳо, аями абая сар мешавад. ин абая новинкаай, нархаш 200 сомон. полни сваровски загия ай боло то поёна. остинош сваровски санқати уроишотш 100%ай. ледни зимни вариантай 100%ай. ина касе ки маъқул шаста, ина боз мо дубора намоиш метем, шумо да бо хушрӯтар мебинед. ҳаминҷа сар мешава абаё а 160 сомон то 200 сомона. ина марҳамат бибинед, вибртуна маъқултуна гап мезанед, мо шумо да дастафка мекунем. марҳамат, ё ҳамаш ина абая абаяҳои ҳамин новинкаи зури зуриш инами пеш дай ки то поёна. поёнам даже ба дараҷаи олӣ ҳамин сангаш бисёртарай. одамое ки санг дӯст доранд, марҳамат, ина бибинед. чанд намуд гулоқати санг задагиай. ҳамира бисёр гирифта истабудам, барои ҳамин ман шумода ҳамира намоиш додам. ҳам тирамода метонем бипӯшен, ҳам зимистонда. инаҷада инаи киртои кабуди ки дар экран мебинед, ё 150 сом, ё гуанжо, бори гуанжоан ҳам ё 300 сомон буданд. ин ҳозир 150 сомон распродажа кардагианд. ина марҳамат бибинед, размери то 60 доранд. ина марҳамат, касе ки мехоҳад, качестваш беҳад буландай. бори тирамоҳ метавонед ки бипӯшед. анаёш ёш нархшон 200 сомон. 200 сомонӣ бори гуанжо, куртои тоза гуанжо, ламиражои гуанжоан 200 сомон. марҳамат, касе ки маъқулш боша бо гап зана дар бораи куртоҳо. анаҷада ҳозир мо платьёҳои тоза ламираж, ина шумо гап мезанед, ина 150 сомон донаш ҳастай. истеҳсоли туркӣ, ламираж худаш туркияй, духташ туркияй, кирта тайёр туркӣ 150 сомон. марҳамат бигиред. амиё ҳастанд баъзе одамо мегӯянд ки мо рафтем дидем 130 сомон, 125 сомон. хай ҳастай, охи арзоншам ҳастай. дона 125 метаванд, не ки во истеҳсоли Ӯзбекистон, Бишкека. ана ҷавгири магазини фирменияй, кирта худаш ин чизе ки шумо дар экран дидесен, амиё тоза туркиян, ҳамаш 150 сомон дона. ина марҳамат, бо иҷода ҳастай платьё ҳамун вариантан, не ки истеҳсолшон дигар ҷоя 140 сомон метаванд. ина представед ки ин бузург фаҳмида намешавад, барои чи ба ки ҳаминҷа меоранд мемонанд. чизи Бишкек, қатъи Туркия. касе ки мисол фарқ карда наметавонад, баъд мехара, баъд дар комментария шумо менависем ки инаҷа мо дидем арзонай, шумо ира қимат гуфтед. қимат нисбат ҳастай. нами чизе ки шумо ламираж мебинед, ҳам ғафс дора, ҳам тунук дора. ина марҳамат, ҷа бо тунико ҳастанд. дубойка, марҳамат, ина нархаш 200 сомон. дубойка туника 200 сомон, оптовиш дона бахшиш. ина 4 расветкаш ҳастай. ғавсан, жемпровиян аҷоиб буд. инаиша бу дигар маркаш сияҳшай, қатъи почаш. ина марҳамат, болода бибинед.
نه 200 سومون 200 سومون. اینای بلودا هستای ایو هم 200 سومونی. ایو размер ندارن نقشون 200 سومون. مرمت کسی که 200 سومون دونه میته. نکی با وقتی که شما برای اپت میخرین برای سودا البته ارزان میکنن. اینای هم 200 سومون ژمپروی تورецький. اینا کسی که میخواه مرحمت. نه در نیجا نخی کستومو هم هستن، پلاتیو هم هستن. نرخوشون سر میشه 180 سومون. اینا چیزای ترکی، پلاتیوی ترکی جنسوی 180 سومون. размер دارن. размер رو هسته. کسی که میخواه برای размерش میتونه که کامنتاری ده بنویسه که размер های چند در کارش میشه. اینجا ژمپرچو اینجا ژمپرچوی без размерный. اینجا هسته بو پادراسکویش هسته ها ستاندارد میگن. взрослые неки на болода ҳастай. инай нархи донашон 200 сомон. ژمپرو беҳад качественный нархш 200 сомонӣ. ҳамаи размерро доран. каси ина нархи иё 150 сомонӣ. ина ژمپروی стандарт 150 сомон. касе ки хеле марка модела нағз мебина. анаҷида кожункачои нав бурумагиай марҳамат духтарако то размери 60 дора, то размери 56. ина мехушон аҷибай фасон. ина марҳамат бинед шумо. инаи ранги сияҳшай. ранги сияҳш беҳад фасон. новинкаи бозор. ина то размери 52 ба даст намеҷада. размери 52 агар мехоҳед марҳамат. ина ай барша мера гирифтам ки шумо бисёр одамон мегӯянд мо барша надидем. барша бибинем марҳамат. инаиш бо ай пушташ мегирем шумо да нишон метем. марҳамат тамошо кунед. касе ки дар коре ина ё дона 180 сомон беҳад ина то 5XL дорад. ё турки тоза ژمپرچو 1XL то 5XL. агар ба тоҷикӣ бигардонем ҳамин размери 5XL 46 то 56. касе ки мепӯша марҳамат занг бизана. ҳамин чизоро ҳамин бозорда ҳастай. мо ба шумо дастоват карда метонем. ин чизои нағза метонем ки шумо харидорӣ кунед. дар бозор ҳамин чизои пака ҳастанд. марҳамат. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. бо мо видео мекунем. иншоалло тайёр шед. тайёритона бинед. пагоҳ бо видеоҳои нав мешавад. боқӣ сарбаланд бошед. дар паноҳи худо бошед.